Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини самонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор бошад боз 12 мошин дига қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳое ки шумо мехосед дар ҳамин ҷамъ ҳастанд, мошинҳои ҳар гуна ки аз 6-7 сомон сар мешаванд. видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментар нависем ки ба шумо чӣ хел мошиниҳо дар кори мо дар видеои оянда мошини гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯш, барои реклама дошта бошад, метавонед ки суратош қатъи маълумотош дар номери имо WhatsApp рӯй кунем ва дар видеои оянда реклама мекунем. курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ. Аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконат дошта бошад видеонавори моро дар имо WhatsApp-тон падлиса кунем, бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунем. Рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Toyota Camry аст ки американка соли барои шуш 2011 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 2.5 литр, коробкаш автомат, мошин дар ҳолати хуби, техникаи қарор дорад. мошин 4 таблони 80%, 4 диска, электропакет, кондиционер, яъне ки мошин бо ҳама чизои дар кориш таъмин аст ки ҳама чизи дар кориша дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хисор, фурӯхта мешавад бо нархи 90000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем, мега фақат одамони харидор бошанд. Баробар рақамошо дар поини видео аст. Кадомтон агар Toyota Camry харидем бошед, метавонед ки вариантҳои пешниҳод кунед ё ки занг зад дар ҳамин рақамошо муомилаи хуб кунед ва мошина харид марҳамат занг занед. Opel Vectra B дӯстон, Opel дути аст соли барои шуш 1996 солае ки сӯзишвориш бензини холия, объем мотораш 6 простой аст, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 таблони 80%, 4 диска, 4 электропакет, люкш ба кнопка кат, яъне ки ҳуй меша маҳкам мешава, мошина мега 100% ходовоям дорад. айни ҳол қарор дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мекунем, мега вариантҳои алиши ҳам дорад. ягон та шумо агар варианти алиши доред ки мехаред, рақамошон аст ки метавонед бештар маълумоти пурраша гирен асодашон. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед барои реклама кардан, дар номери имо WhatsApp рӯй кунед, дар видеои оянда реклама мемонед. мошини навбатии мо дӯстон аст пассажирская тангин, яъне ки тангини мусофиркаш соли барои шуш 2007 солае ки коробкаш механика, мошин 4 балони 50%, 4 диска, задагиам мега ки хай камтарак меличовка мега кор дора, мега хай ба телефон мефаҳмонем. танген айни ҳола қарор дорад дар шаҳри панҷакет, фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мекунем, мега кадоме ки харидор бошад, мега бештар маълумотша ба телефон камтар танген кор дорад, мега дига ҳама ҷош 100%. баробар дӯстоне ки ҳамхали танген писада шумо дар вариантҳои хуб аз шаҳри панҷакет метавонед ки занг зада бештар маълумотша гиред, ё ки мисол рафта бинед ва савдо кунед. мошини навбатии мо дӯстон аст Opel Astra аст ки дар кузови караван. чӣ хеле шумо хоҳиш мекардед ки Astra караван монем, соли барои шуш 1998 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 6 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошина мега матоша нав ай вагон зада, мега 4 таблони нав, 4 дисковой рамашка, радной краска, ходовой ҳамаш 100% бе ягон камбудия, мега соҳибшон ки мошин саҳстаниш соза. айни ҳол мошин қарор дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 33000 сомонӣ ки нархи ахиронша мега дига арзон намешавад. агар кадомтон агар харидори аниқ бошед, хай бо қашор агар муомила карда дилча ёфтатонед, метавонед ки арзон карда харед. рақамошон дар поини видео марҳамат занг занед. мошини навбатии мо дӯстон аст Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли барои шуш 1998 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотор 2 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 балони пачка, 4 диска, 10 моҳи дига танировка, 10 моҳи дига ҳуҷҷат, кондиционер, электропакет, мошин 100% ки мошин бе ягон кам буде, мега номерош қатиш падарка, мега ки номерош яъне ки бепул меғалта, мега соҳибшон қатиш падарка метиҳем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 56000 сомонӣ ки боз
саудо ва муомила мекунем, мегӯяд кадоме ки серьёзни мошинхари аниқ бошад. хоб дӯстоне ки намхали мошиное ки мисол сечкаҳои соз пристада ва вариантҳои хуб агар ки харидор бошад метавонед ки мошина саудо када харед марама. Opel Astra F100 дӯстон дар кузови караван соли барои 1997 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Свети ранноиш ҳам хел шампанский, яъне ки золотаристка дӯстон, 4 балони 80%, калпакои худаш салон тоза, мошин дар ҳолати яъне ки кори қарор дорад ки сайстаниш соза мега соҳибшон. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор фурӯхта мешавад бо нархи 28000 сомонӣ ки боз савдо ва муомилаи хуб мекунем. мега ягон мисол одаме ки харидори аниқ бошад, мошина биай пеш бина ҳай кунад, мисол дароноша бина, баъд бо савдо мешавад. рақамошон дар поёни видео ҳаст ки метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша гиред марама. мошини навбатии мо дӯстон аст Toyota Corolla аст ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардед ки Toyota Corolla 2008 монем. ин аст дӯстон азиз 2008 солае ки сӯзишвориш бензини холияи объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина камтарак дар сурат яъне ки хира омадага телефоншо хира гирифтан, яъне ки мошин 100% бе ягон камбудӣ мега соҳибшон ки 4 балони 80%, 4 диска, кондиционер, электропакет ҳамаш 100%. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хисор фурӯхта мешавад бо нархи 60000 сомонӣ ки боз камтар дига муомила мекунем. мега дар назди капот беҳуда занг назанед, мега хоҳиш кардаи фақат одамони харидор. марҳамат бардоред ки агар ҳамин хел мошин харидор бошад, вариантҳои хубай 6000 ки яъне ки нархаш арзона 2800 састенишам созда марама. мошини навбатӣ аст дӯстон Lada Priora аст ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардед. соли бароишаш 2011 солае ки сӯзишвориш бензини холияи объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балони 60%, 4 диска, свети раднои сафед, нашод ҳуҷҷат, тонировка ягон маълумот нест ки салоншам тоза ҳай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки боз муомила мекунем. мега намедонам мошин суда, яъне ки нархаш арзон дӯстон азиз. агар кадомтон харидори аниқ бошад, рақамошон аст ки метавонед бештар маълумотҳои пурраша гирен. шумо ҳам агар ҳамин хел мошини фурӯшиё ки хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дошта бошед, маълумотоша қатъи суратош дар номерои имо ва ватсап рӯй кунем. мо дар видеои оянда чотка карда рекламаш мемонем. мошини навбатии мо дӯстон аст як таи дига Opel Astra F1 ки дар кузови караван соли бароишаш 1999 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 калпакои худа, 4 балонои миёна, яъне ки мега камтарак меличовка кор дорад. мега нагуфта чӣ кор, яъне ки меличовка мега кор дорад ки пешаки мега хай мегум барои ки мисол баъд чӣ накунад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 17000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем. мега дига ҳамаҷош сатва чи меличовка дошта. хай кадомтон агар харидор бошад, рақамошон аст ки метавонед занг зада бештар маълумотро аз худашон гирен. хоҳиш мекунем ки видеонавори моро падалиса кунед ва лайкотон намонед чӣ мошине ки ба шумо дар кора, агар ки харидани бошед, кадом сол, чӣ хел мошин, то чанд сол дар комментари нависед. мо албатта ки ҷудо карда вақти вақта ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico аст дӯстон, чӣ хеле шумо дар комментария хоҳиш карда будед. соли бароишаш 1996 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 0.9 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега соҳибшон мошин 4 балони миёна, 4 калпак, яъне ки салоншам суда. мега мошин дар ҳолати кори қарор дорад. дига маълумот нест, яъне ки маълумоти бештарша ба телефон мега химон метие мега соҳибшон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсун дар Регар фурӯхта мешавад бо нархи 7000 сомонӣ ки боз муомилаш дар пеши капота, мега бо телефон савдо намешавад.
марҳамат бардорем ки намхали мошинои тикои арзон пристав дорем нашумо вариантои хуб. Агар шумо харидор сумтон боша метавонед мошина рафта ай пеш бинен ва савдо кунед. Мошини хуб мега соҳибшон. Марҳамат занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. ваз 2107 аст ки дар комментира хоҳиш карда буданд ки ваз 2107 монем соли барояшаш 2003 солае ки сӯзишвариш бензини холия абиё мотораш 1.4 литре коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин салон тоза аст, балоно 60% дискаҳои худаш, яъне ки мошина мега сайстаниш соза мега маълумотои бештар бо телефон. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар ноҳияи вахш фурӯхта мешавад бо нархи 10,000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега дар пеши капот. агар ки шумо харидор ки бошед рақамошон дар поини видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гирем. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем ки лайкотро дар видеонавори монед ва видеонавори мо дар WhatsApp имото подписа кунед. чӣ мошине ки ба шумо дар кор бошад дар комментари нависед, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ки чӣ хеле шумо чанд бор нависида Opel Vectra арзон монем. ин ба шумо вариантои хуб. Opel Vectra A соли барояшаш 1991 солае ки сӯзишвариш бензин газ дорад кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литри простой аст, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дод мега соҳибшон. раднои краска аст, балонош миёна, яъне ки хадавои ҳам дорад ва дискаҳои худаш. кадомтон агар харидори аниқ бошед занг зада хай маълумотои пурраша аз худашон мегиред, фақат одамони харидор. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 13000 сомония ки боз яъне ки муомила ва савдои хубам мекунем мега фақат одамони харидор. рақамошон дар поини видео аст ки метавонед бештар маълумотои пурраша аз худашон гиред. марҳамат занг занед. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки мошинои боркаш майда калон чӣ хеле нам бошад ё ки хона замин квартира метавонед ки суратош қатъи маълумотош дар номерои имо васаи моро мекунем. мо дар видео оянда фурӯш мемонем, яъне ки реклама мекунем. ин буд ки 12 мошини фурӯшӣ доштем. то видео оянда дӯстон, худо нигаҳбони ҳамаи шумо. хай то видеои оянда.